Қисми 4 қоидаҳои соддаи ёфтани функсияҳои ибтидоӣ. То ҳозир мо ин функсияро дида баромадем. Чӣ хел бояд меёбем функсияи ибтидоиро. Лекин мо медонем ки функсияҳо ҳама вақт аз як аъзо иборат нестанд, яъне аз якчанд аъзо иборатанд. Яъне ман ин маъно медорам, яъне функсияҳо метавонад ин шакл дошта бошад. ҷамъият тақсими x. Масалан, функсие ки мураккаб аст, аз якчанд аъзоҳои функсияҳои соддатарин иборатанд. Ино функсияҳои мураккаб ҳастанд. Ва агар ба мо ҳосили ҳамин намуд функсия дошта бошад, функсия дорем чӣ хел меёбем? Биёем ба хотир биёрем, ҳосилро чӣ хел мекардем? Дар ҳосила мо масалан агар ду функсия дошта бошем ва ҳосили онро бояд ёбем, чӣ кор мекардем? Ҳар якти онҳоро алоҳида ҳисоб мекардем. ҳосили онҳоро. Барои ибтидоӣ ҳам ҳамин аст. Агар ба шумо ибтидоиро пурсад, ду функсия дошта бошад, ду ё якчанд функсия дошта бошад, шумо чӣ кор мекунед? Ҳар якти онҳоро алоҳида интеграли алоҳида ҳисоб мекунед. X мешавад ҷамъи ҳар яктиро алоҳида ҳисоб карда, баъд дар охир функсияи ибтидоии худтонро меёбед. Мисол аз китоби шумо чӣ дода шудааст? Як функсияи ҳосили функсия x минуси 4 тақсими x дараҷаи 4 ҷамъи синуси x ва мехоҳад аз мо функсияи ибтидоиро ёбем. Чӣ кор мекунем? Биёем бо интеграл нависем. Ин аз мо мепурсад ки минус 4 тақсими x дараҷаи 4 ҷамъи синуси x dx. Вақти шумо инро мебинед, аз шумо функсияи ибтидоиро мепурсад. Ва ҳар якти инҳоро мо алоҳида менависем. Яъне x dx минуси биёем ман ин шаклашро иваз кунам барои осонтар шудан. X чунки дар қадами дигар истифода мебарем. Ман ин хел навишта метавонам. ҷамъи синус x dx. Ва акнун ҳар якти инҳоро алоҳида аз рӯи қоидаи формулаҳо дида кор мекунем. Якум формула x кадом ягонатро истифода мебарем? Инро истифода мебарем. Ду ваи аввал дар бораи ададҳо будан. Сеюмашро истифода мебарем. Яъне мегӯяд ки дараҷаи мавз дар инҷо чанд аст? 1 аст. Ва интеграли он ба чӣ баробар мешавад? x 1 ҷамъи 1 1 ҷамъи 1. Ин функсияи ибтидоии якум қисмаш, якум аъзо. Минуси дар инҷо 4 аст, вайро намерасем. Фақат бо x доро кор мекунем. Дар инҷо боз сеюмашро истифода мебарем. Зарби x минус 4 ҷамъи 1 минус 4 ҷамъи 1. Плюс баъд синусро мебинем. Синус чӣ буд? Минуси косинуси x. Дар инҷо минус косинус x плюс c. Барои ҳар якташ c навишта шарт нест. Вақти шумо функсияи мураккаб дорем, дар охир якта c истифода бурдан кифоя аст. Ва акнун биёем соддатар кунем. Ин чӣ мешавад? x квадрат тақсими 2 минуси 4 x дараҷаи минус 3 тақсими минус 3 минуси косинуси x плюс c мешавад. Боз ҳам соддатар кунем. x квадрат нақса нависем, чунки тарҳо ҳастанд. Чӣ мешавад? ҷамъи 4 тақсими x дараҷаи 3 минуси косинуси x плюс c. Ин аст ҷавоби ин мисол. яъне ҳар як онҳо алоҳида кор мекунем. Агар ягон нуқта дошта бошад, чӣ кор мекунем? Масалан, функсия мураккаб аз ду аъзо иборат аст. Як нуқта дошта дар функсияи ибтидоӣ мегӯяд ки ин функсия махсусро ёбем. Чӣ кор мекунем? Боз ҳамон чи интеграл x дараҷаи 4 минус 1 dx. ҳар якта онҳо алоҳида ҳисоб мекунем. x дараҷаи 4 dx минуси 1 dx мешавад. барои ино кор кардан сеюмашро истифода мебарам. Чӣ мешавад? x дараҷаи 5 тақсими 5 минуси 1 медонем ки x аст ва c. ин нуқта барои чӣ доштааст? Барои c-ро ёфтан. Яъне функсияи ибтидоии шумо дар асл ҳамин чи аст. бояд c-ро ёбем. барои c ёфтан чӣ кор мекунем? ҷои x ман 2-ро агар монам, ҷавоби ман 10 бояд шавад. яъне 2 дараҷаи 5 минуси 5 минуси 2 ҷамъи c бояд баробари 10 шавад. ҳаминро бояд кор кунем. аз инҷо c-ро бояд ёбем ва ин саволро кор кунем. 32 тақсими 5 мешавад. 22 тақсими 5 ҷамъи c баробари 10 аст. ва аз инҷо c баробари 10 минуси 22 тақсими 5 ва ин баробар аст 28 тақсими 5. яъне функсияи ибтидоии шумо дар асл чи аст? Инро кор кунем.
funksiya do'yishmo bu nuqtayda oluşida 28 taqsimi 50 این از funksiya do'yishmo.